ассалому алайкум бинандагони гиромӣ, агар шумо омода бошед шурӯъ намоем. Дарси навбатиро ман мехостам боз аз як усуле ки бисёр дар мусиқӣ ва оҳангҳои халқи тоҷик бисёр вомехӯранд шурӯъ намоям. ин ҳам бошад дар размери дучорак ё ин ки чорчорак. ҳозир дар дучорак ҳисоб кунем мешавад. Як, ин намуди содааш аст. албатта он нафаре ки ин усулро аз худ кардааст метавонад боз ҳам ин усулро мушкилтар кунад. боз ҳам аст аз ин ҳам мушкилтараш илова мекунем триол. ё ин ки ин намуд триол бо 16. ин ҳам бошад аз маҳорати шумо вобастагӣ дорад то имрӯз шумо чӣ гуна машқ кардед, ба чӣ дараҷа муваффақиятҳо ноил гаштаед. барои ҳамин ҳам ман имрӯз чанд намуд навохтам, яъне ки аз варианти сода боз ҳам мушкилтар, боз ҳам мушкилтар. имрӯз ман дар ҳамин усул як оҳанги машҳури тоҷик дар байни халқ бисёр ҳам машҳур аст, боҷахона мегӯянд, ба шумо ошно мекунам. албатта аввал варианти содаашро, баъд оҳиста оҳиста он штрихҳое ки чанд намуд ман ба шумо иҷро кардам фаҳмонда мегузарем. чӣ хел ки аввал гуфтам, ҳамин усул ин варианти содаи ҳамин оҳанг буд. дар ин оҳанг агар шумо ин намуди навохтанро аллакай аз худ карда бошед, метавонед боз ҳамин оҳангро бо ҳар хел штрихҳои гуногун иҷро намоед. мо метавонем дар ин оҳанг ҳозир ҳам 16-якиро ҳам триолро дар дасти рост илова кунем, то ки навохтани мо боз ҳам гуворотар, ширинтар садо диҳад. аввал буд як нотаи чорякӣ, ду нотаи ҳаштяк. ба таври содагӣ навохтем. ҳозир мо метавонем баъд аз нотаи чорякӣ пеш аз ду ҳаштяк навохтан ба дасти рост триолро илова кунем. триол ин гуна навохта мешавад. ба ҷои як нота се нота менавозем, яъне ки ду нота илова мешавад ба мисли фаршлак. ин ҳам ба ороишҳои мусиқӣ дохил мешавад, яъне ба мелизмҳо. мисол мо дар ҳамин оҳанг ҳам нотаи 16-якиро навохтана илова кардем, ҳам триолро. ин ҳам бошад оҳангро камтар боз ширинтар кард. дар ин оҳанг мо метавонем боз мелизмҳое ҳастанд ки марден мегем нолишо бо нотаи поёнӣ. мисол агар дар ин ҷо бошем ляра менавозем, мисол бо садои бологӣ
нолиш медиҳем ё ин ки садои бологиаш қатъи. ҳамин гуна мелизмҳо аст. мо кӯшиш мекунем дар ҳамин оҳанг боз мелизмҳоро хуш кунем. мо чиро илова кардем? лясиси мисол буд. мо дар ин садо ҳам триолро илова кардем. баробари триол гирифтан мо фаршлагро ба нотаи ба садои болоӣ ки си боша агар бо ду диез синею сидоси сидоси ин ороиши мусиқиро бозам зеботар мекунанд. мисол боз ҳамин чанд намуд мелизм аст. дар ин метавонем мо дигар хеле мелизмро истифода барем. ҳамон мелизме ки дар боло гуфта гузаштем, вақте ки мо мехоҳем дар оҳанг ороиш диҳем, оҳангро ширинтар кунем, говоротар кунем, аллакай ангуштгузории ки дар ибтидо аввал мо нишон додем, ангуштгузорӣ ба таври академӣ буд. аз он ангуштгузорӣ бор дигар мешавад. мисол дар пеш варианти содааш ангуштҳо аниқ пардаҳоро зер карда вазифаи худро иҷро карда истоданд бе ягон нолиш. ин барои нафароне ки нав нав оҳангро аз худ мекунанд, ба онҳо ҳатман зарур аст. вақте ки ба ин муваффақият ноил мегардед, ҳатман шумо бояд кӯшиш кунед ки бо ородиҳии мусиқӣ худатонро шуғлатонро зиёдтар кунед. боз як намуди дигар аст ки намуди нолаҳои классикӣ ки дар оҳангҳои классикӣ мо вомехӯранд, мо метавонем ин намуд навозем бо. дар ин ҷо ангушти дуюм роли асосиро бозӣ мекунад. ангушти якум барои нотаи болоӣ нола медиҳад. бо ин мо нолиш медиҳем, оҳангро ором медиҳем. ин намуд метавонед шумо оҳангро ороиш диҳед. боз ҳам аст як намуди дигари ороиш бо як ангушт. ин намуди дигараш буд. боз аст намуди ки дар оҳангҳои кӯҳистонӣ ин фаршлаг, ин нозукиҳои мусиқӣ истифода мешавад. ин чанд намуд мелизмҳо, яъне ки элементҳои мусиқие буданд ки ба мусиқӣ ҳар як мутриб метавонад бо иҷроиши ин намуди мелизмҳо ва нозукиҳои мусиқӣ оҳангро гуворотар ва ширинтар кунад. мисол боз дар авҷи ҳамин мусиқӣ ин варианти содааш барои нафароне ки нав ин оҳангро аз худ мекунад, ҳатман ангуштгузории ибтидоӣ. инро агар аз худ кардед, ба мелизмҳоро ҷобаҷо кардан шурӯъ мекунед.
фаршлак мисол ба нотаи болоӣ болотар нишон дода гузаштем. марден мегӯем нолиш бо садои болоӣ ки дар баҳри ҳамун нотае ки мо иҷро менавозем мебошад бо ми бемол ё ин ки бо ре диез. албатта ангушгузорӣ дар ин ҷо ба хотири мелизмҳо ба хотири фаршлакҳо дигар мешавад. мисли инҷо дуюм чорум якум дуюм якум буд. инҷо бо дуюм ба хотири ҳамун ноларо иҷро кардан мо ангушгузориро вайрон мекунем. ин намуд метавонем боз ба поён мекашем бо дар ҷояш мемонем. ин намуд мелизмҳое ки ман гуфта гузаштам як бора ба ин намуди навохтан сазовор гаштан мушкил аст. албатта дарсҳое ки мо пештар гузаштем онҳоро пайваста такрор кардан кор аст ки то ангуштҳо бо асбоб омӯх шаванд то ки мо оҳангҳоро бо мелизмҳо яъне бо нозикиҳои мусиқӣ иҷро карда тавонем. як маротиби дигар ман оҳангро ба тарзи содааш бо шами ҳаргунавозӣ менавозам. мисол ин оҳанг боз уфар дорад. ин аввал уфари ҳамин оҳанг буд дар 661 навишта мешавад. ин ҳам бошад ҳамун усулҳое ки мо дар зарби пешина гуфта гузаштем ҳамун мелизм ҳамун нозикиҳо ҳамун ороишҳое ки мо фаҳмондем фаршлак ҳамун нолишҳое ки мо дар асбоб гуфта гузаштем дар ин зарб ҳам ҳамонҳоро метавонем ҳар кас ба таври худ истифода кунад. дар ҳамин ҷо ҳам ҳамун чиз дуюм ангушт бо якум ангушт нола мекунем яъне ороиш медиҳем. дар ин ҷо ҳам ҳатман ҷои ҳамун ширинидиҳии оҳанг аст. дар ин ҷо триол бо фаршлак. ин албатта бозам такрор шавад барои он нафароне ки аллакай аз навохтани сода аз бар карда ба боварӣ метавонед оҳиста оҳиста ба тарзи навохтани касбӣ гузаред, яъне ки ширинкунӣ нозикиҳои ҳар як оҳангро бароварданро дар зери ҳамин нозикиҳое ки ман нишон додам кор кунед. ҳамин усулҳо дар тамоми оҳангҳое ки дар пеш бо шумо вой мехӯрад шумо метавонед ҳамин усулҳое ки мо гуфта гузаштем дар он оҳангҳо ҳам истифода кунед.
як намудаш буд. Боз ба нотаи поёнӣ додият боша боре фаршлак мекунед. аҳамият диҳед. дар ҳамин ҷо ҳамон усул аст, фақат нотаҳо иваз мешавад. содаш ёкунед чӣ хел мусиқиро ҳамон як фаршлак метавонад аз зебоӣ диҳад. кӯшиш кунед ҳамин фаршлак, ҳамин нозукиҳое ки гуфта гузаштем, аз худ кунед. барои аз худ кардани иҷро кардани ин нозукиҳо шумо бояд пайваста машқ кунед ва оҳангҳои халқӣ, оҳангҳое ки ба дилатон наздиканд, аз худ кунед. чанд қадр донистед, боз иҷро кардан ба шумо осонтар мешавад. чанд намуд навохтанро ба шумо пешкаш кардам дар як оҳанги сода. инам ба хотири чӣ буд ки фаҳмиш ва дарк кардани мусиқии ҳар як одам як хел намешавад. истеъдоди табиӣ ҳар кас ҳар хел аст. барои ҳам ман аз ибтидо нишон додам, мисол ба тарзи ангушгузорӣ, ҳам ба тарзи нолаҳои халқӣ ва классикӣ чӣ хел иҷро кардани онро. ба ҳамаи шумо муваффақият мехостам. бисёртар дар болои асбобҳоятон кор кунед ва машқҳоятонро бо созатон зиёдтар кунед. муваффақ бошед.